Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Тамошобинони муҳтарам, партияи нави асал омад, иншоаллоҳ. Хоб, асал беҳтаринай, ба гулҳои табиӣ қатӣ, малинаам дора, яъне гули малина қатиам ҳастай. Бисёр асали хуба. Иншоаллоҳ, ба кадоме ки лозим бошад, ба рақамҳое, ки дар рӯи экран мебудаят, занг бизанад. Фаромӯш накунем, ки ин асалҳо тӯҳфа доранд, яъне аз 15 кило боло агар бихарем, тӯҳфа дорад. 5000 доллар тӯҳфа гузоштагием, иншоаллоҳ, барои харидонон. Кадомое ки барои фурӯш мегирен, барои шумоам, иншоаллоҳ, нархҳои хуб мегузорем, як нархе, ки бо шумо мисол фурӯхта битонед. Хоб, боқӣ дар амони Аллоҳ бошед, бародарони азиз. Аллоҳи мутаол яку яки шуморо нигаҳбон бошад. Барори кор дар зиндагӣ, бурдбориҳоро барои шумо таманно дорем. Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу.